шуморе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ имрӯз чанд аксеро аз гузаргоҳи марзии Пахтаобод воқеъ дар шаҳри Турсунзодаро нашр карданд. Ин корбарон мегӯянд даҳон нафар шаҳрвандони Узбекистон субҳи имрӯз мехостанд ба Тоҷикистон ворид шаванд, вале марзбонҳо барояшон иҷозат надоданд ва гуфтанд аз 1 апрел чунин имконият фароҳам мекарданд. Дар ҳоле ки рӯзи гузашта парлумони Тоҷикистон созишномаи бекор кардани раводити байни Узбекистону Тоҷикистонро тасвиб намуд ва раиси парлумон хост ки аз имрӯз равои озодона шурӯъ шавад. То ҳанӯз сабаби издиҳом ва аз кадом тараф фаъол набудани гузаргоҳи марзӣ ба мо маълум нест. ҳамкорони мо ин қазияро пайгирӣ доранд ва умедворем он ҳалли худро меёбад. Вале он чизе ки рӯшан аст, вуруди моли арзони ӯзбекистонӣ ҳам ба бозорҳои Тоҷикистон баҳсбарангез шудааст, аз ҷумла дар бозорҳои шаҳри Душанбе. Абдулла Ашуров ҳамкори мо бо ин мавзӯъ ошноӣ бештар дорад. Чанде пеш тоҷирони маҳаллӣ дар шаҳри Конибодон барои ворид шудани тухм ва орди ӯзбекӣ ба рафои бозор мухолифат нишон доданд. Дуруст аст, Абдулло? бале шаҳло, чунин ҳодиса дар яке аз бозорҳои ноҳияи Конибодон ки бо Ӯзбекистон ҳамсарҳад аст рух додааст ва чанде аз тоҷирони Ӯзбекистон ба Тоҷикистон молҳои арзони худро аз ҷумла аз қабили тухм, орд, гандум ва ҳатто ҷорӯбҳоро ворид карда буданд, аммо ба аксуламали тоҷирони тоҷикистонӣ дучор шуданд, чунки нархи қимати маҳсулоти онҳо нисбат ба оне ки тоҷирони Тоҷикистон мефурӯшанд ба маротиб арзон будааст. барои мисол ба гуфтаи шоҳидон, тоҷирони ӯзбекистонӣ як халта ордро ба қимати 90-95 сомонӣ ҳозир буданд бифурӯшанд. ҳамчунон нархи дигар маҳсулот ҳам ҳамин гуна то 50% қариб арзон будааст ва ин албатта тоҷирони Тоҷикистонро бисёр хашин кардааст. ҳатто шоҳидон ба мо гуфтанд ки як муноқиша байни тоҷирони тоҷикистонӣ ва тоҷирони ӯзбекистонӣ сар зад ва боиси нофаҳмиҳои зиёде гашт ва тоҷирони ӯзбекистонӣ маҷбур шуданд савдои худро қатъ карда ба ватан баргарданд. ва зимнан ин имрӯз нахустин рӯзе аст ки Тоҷикистон созишномаи дуҷонибаро бо Ӯзбекистон тасвиб кард ва аз ин рӯз тоҷирони ӯзбекистонӣ ба таври қонунӣ метавонанд молу маҳсулоташонро албатта ба Тоҷикистон ворид карда ба фурӯш бигзоранд. Абдулло, оё дар пайи ин ҳодиса мақомот ягон амалкард нишон доданд ва то куҷо имкони дар оянда низ такрори чунин ҳолатҳо вуҷуд дорад? бале, мақомоти идораи пулиси ноҳияи Конибодон беш аз 5 нафар тоҷироне ки бо тоҷирони ӯзбекистонӣ муноқиша карданд албатта бозпурсӣ ва танбеҳ додааст ва онҳо яъне барои ин амалашон дар назди кормандони идораи пулис ҷавоб доданд ва бо ҳамин ин муноқиша айни ҳол тамом шудааст. Аммо мешавад гуфт ки дар оянда шояд ин гуна ҳодисаҳо бештар рух бидиҳанд, чунки фарқият дар миёни нархи маҳсулоти хӯрокаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон хеле зиёд аст. Тақрибан бисёре аз маҳсулоте ки аз Ӯзбекистон тоҷирон ба Тоҷикистон меоранд аз 30 то 50% арзонтар аст ва дар ояндаи наздик ба эҳтимоли зиёд мо шояд шоҳиди чунин ҳодисаҳо боз мешавем. Сипос аз Абдулло, шораҳи доимии мо. Мавзӯи мазкур ба ҳамин зудиҳо дар сомонаи мо www.ozodi.org